дар ҷаҳон вазъи пандемиявӣ ҳамоно идома дорад. Новобаста ба он ки илми муосири инсоният тадриҷан роҳи хуруҷи бо суръати ин маризии марговарро кӯтоҳтар мекунаду офтобе ё нуру равшание аз ҳаёти осоишта аз дуриҳо ба назар намоён мешавад, вале ин ҳанӯз кофӣ нест. ҳанӯз ҳам дарҳову марзҳо бастаанд ва инсоният мувофиқ ба зуру тавонаш бо ковид мубориза мебарад. зуҳури ковид бори дигар ҳақиқати аслеро барои ҷаҳониён рӯшан кард. ҳар кишваре ки мардумаш иродаи сиёсиву мадании устувор дорад ва давлаташро аз рӯи принсипи мардумсолорӣ идора мекунад, ҳатман ба ҳамаи мушкилиҳо ғолиб меояд. мисли он ки тоҷикистони мо новобаста ба иқтисодиёти миёна ва соҳаи тандурустӣ на он қадар пешрафта дар ҷаҳон яке аз аввалин кишварҳое буд ки имрӯз бо дилпурӣ метавон гуфт бо ковид ғалаба кард. инак моҳи сеюм аст ки дар кишвари мо ягон ҳолати гирифторӣ ба ин вируси марговар мушоҳида намешавад ва мардум тадриҷан ба ҳаёти муқаррарии худ бармегарданд. вале бори дигар ҳушдор медиҳем ки ин маънии беаҳамиятии моро надорад. чун аз дарвозаву аз сарҳад берун ҳанӯз ковид бедодӣ мекунад, мо бояд аз эҳтиёт кор бигирем. қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоем ва дар амри мубориза алайҳи ин беморӣ дар муттаҳидӣ амал намоем. мисли он ки ҳамин хислат ё амалу рафторамон дар давраҳои авҷи пандемия моро комёб гардонид. бинандагони гиромӣ салом. пешгуфтори мадиди моро дар бораи коронавирус сабаб он аст ки барномаи навбатии тавозунро ба иқтисодиёти ковидии Тоҷикистон дар соли 2020 бахшидем. мавзӯи меҳварии барномаи навбатии моро он ташкил медиҳад ки дар соли барои кулли башарият душвори 2020 Тоҷикистон соли молиявиро бо натиҷаҳои мусбат ҷамъбаст намуд. чӣ гуна? дар баробари ин як қатор ӯҳдадориҳои иҷтимоии иловагиашро ҳукумат дар назди мардум иҷро кард. маблағи иловагиро аз куҷо пайдо намуд? ба илова дар соли 2021 новобаста ба идома ёфтани пандемия барои истеҳсолгарон баъзе сабукиҳои андозӣ хоҳад дод. камомади он аз кадом ҳисоб пӯшонида мешавад? ҳамаи ин саволҳое ҳастанд ки дар барномаи навбатии тавозун аз мутахассисон пурсон хоҳем шуд. моро ҳамроҳ бошед. дар навбати аввал мехостем дар бораи он бигӯем ки нақшаҳои то пандемияи Тоҷикистон чӣ гуна буд ва чӣ гуна иҷро шуд. мусаллам аст ки коронавируси нав дар дунё аз интиҳои соли 2019 зуҳур кард, яъне дар вақте ки ҳукумати Тоҷикистон солро ҷамъбаст ва нақшаи соли ояндаро мекашид. вобаста ба пешгӯиҳои дурусту дақиқ раҳбарияти ҳукумати Тоҷикистон таъсири иқтисодию молиявии ин бемориро тахмин карда буданд. ҳамин аст ки барномаву нақшаҳои соли 2020 бо дар назардошти маҳрумиятҳои молиявӣ ва вазъияти бо шиддати иқтисодиву молиявии ҷаҳонӣ аз ҷумла камомадҳо дар бюҷети давлатӣ, гардиши савдои хориҷӣ, фаъолияти корхонаҳои саноативу муассисаҳои хизматрасонӣ, таъсири манфӣ ба қурби асъори миллӣ, дар маҷмӯъ куншавии рушди иқтисоди миллӣ таҳия шуданд. масалан, агар дар бюҷети соли 2019 барои соҳаи тандурустӣ 1 миллиарду 740 миллион сомонӣ пешбинӣ шуда буд, дар соли 2020 он ба бештар аз 2 миллиард сомонӣ расонда шуд, ки назар ба соли 2019 қариб 6% зиёд аст. ин ҳам нарасид ва дар давоми сол барои хариди доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ, бунёди беморхонаҳои муваққатӣ ва дастгирии кормандони тиб боз 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ маблағи иловагӣ равона карда шуд. ба соҳаи тандурустӣ барои хариди доруворӣ ва таҷҳизоти тиббӣ, бунёди беморхонаҳои муваққатӣ ва дастгирии кормандони тиб аз бюҷети давлат 1 миллиарду 600 миллион сомонӣ маблағҳои иловагӣ равона карда шуданд. дар кишвар барои табобати пурра ва саривақтии шахсони гирифтори бемории сироятии COVID-19 беш аз 30 беморхона бо 7000 кат ва 5400 нафар табибону кормандони тиббӣ сафарбар гардиданд. илова бар ин, дар 92 муассисаи тиббӣ 16000 кат омода карда шуд. ҳамчунин бо мақсади дастгирии гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа ва соҳибкорони ватанӣ, тибқи фармони президенти мамлакат аз 5 июни соли 2020 сабукиҳои зиёди андозиву қарзӣ ва имтиёзу ҷубронпулиҳо ба маблағи умумии беш аз 450 миллион сомонӣ пешниҳод карда шуданд. илова бар ин, дар соли 2020 аз ҷониби ташкилотҳои қарзии кишвар
ҷиҳати коҳиш додани таъсири пандемия ба зиёда аз 260 000 нафар муштариён ба маблағи 2 миллиарду 300 миллион сомонӣ имтиёзҳои вобаста ба қарздорӣ пешниҳод гардида ба соҳибкорони истеҳсолӣ 4 миллиард сомонӣ қарз дода шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2019 2% зиёд мебошад. ин маънӣ онро дорад, ки дар соли 2020 афзалият ба сиҳати мардум дода шуд. Сабаби аслии пирӯзии зуди ҳукумати Тоҷикистон бо коронавируси нав маҳз дар ҳамин ояндабинии дуруст ва тадбирандешиҳои саривақтӣ вобаста мебошад. дар соли 2020 яке аз омилҳое ки бевосита барои коҳиш ёфтани нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоии иқтисодӣ таъсир расонданд, ин бемории сироятии COVID-19 буд. Албатта дар ин радиф ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоии иқтисодӣ яъне тағйирот ворид карда шуданд, аз ҷумла маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ки аз 87.4 миллиард сомонӣ ба 85.4 миллиард сомонӣ баробар гардид. Дар ин радиф албатта аз 7.8% суръати рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 4.7% баҳогузорӣ гардид. дар ин робита албатта нишондиҳандаҳои буҷаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бевосита ба нишондиҳандаҳои маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ яъне алоқамандӣ дорад ва вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорати идораи дахлдор ба нишондиҳандаҳои даромаду хароҷоти буҷаи давлатӣ тағйироти дахлдор ворид кард. аз ҷумла қисмати даромади буҷети давлатӣ аз ҳисоби сарчашмаҳои андозӣ ва ғайриандозӣ ба 2.8% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ коҳиш дода шуд ва нишондиҳандаҳои лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ки дар ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ албатта ба қайд гирифта шудааст, ба 1% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ коҳиш дода шуд. дар ин радиф албатта нишондиҳандаҳои даромади хароҷоти буҷети давлатӣ албатта аз даромад вобастагӣ дорад ва дар ҳолате ки қисми даромади буҷети давлатӣ ки ихтисор карда мешавад ба қисмати хароҷоти буҷети давлатӣ, дар ин ҷо низ бознигарӣ ва қисми хароҷоти буҷети давлатӣ яъне бознигарӣ карда шуд дар асоси нишондиҳандаи даромад албатта. ва дар ин ҷо он хароҷотҳое ки афзалият надоштанд албатта кам карда шуда ба самти соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ зиёд карда шуд, ки ин ҳам бошад барои пешгирӣ чорабинӣ мубориза бар зидди ковид мебошад ва он маблағҳое ки албатта дар нақшаи соҳаи тандурустӣ ва суғуртаи иҷтимоӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ зиёд карда шуд барои дастгирии албатта пеш аз ҳама қишри осебпазири аҳолӣ, барои зиёд кардани музди меҳнати кормандоне ки бевосита дар ин раванд иштирок доштанд ва ҳамчунин барои хариди маводҳое ки бевосита дар самти пешгирӣ ва муборизаи ин беморӣ равона карда шуд, зиёд карда шуданд. албатта бо таваҷҷӯҳ ба талошҳои зиёди ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати муборизаи дастаҷамъона бо COVID-19 аз ҷониби шарикони рушд ва ташкилоту созмонҳои байналмилалии мададрасон ҳам ба кишвари мо кӯмакҳои зиёд ворид гардиданд. қисме аз ин маблағҳо ба дастгирии бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шуд. Тадбири дигаре ки дар ин самт аз ҷониби ҳукумат роҳандозӣ гардид, ин коҳиш додани хароҷоти дуюмдараҷа ба ҳисоб меравад. маҳз танзими дурусти воситаҳои пулӣ ва дарки саривақтии вазъият имкон дод, ки ҳукумат ӯҳдадориҳои иҷтимоии худро дар чунин вазъи печида ҳам бо сифат иҷро намояд. аз ҷониби вазорати молия ҷиҳати дарёфти маблағҳои зарурӣ аз шарикони тиҷоратӣ барои пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус дар маҷмӯъ $342 миллион амрикоӣ ҷалб карда шуданд. аз маблағҳои ҷалб гардида ҳиссаи муайян пеш аз ҳама барои маблағгузории соҳаи тандурустӣ рост мебиёд. 1.6 миллиард сомоне ки ман қайд кардем пеш аз ҳама барои харидорӣ намудани маҳсулоти безараргардонӣ, яъне маводҳои тиббӣ, дастгоҳҳои озмоишӣ барои санҷидани барои аниқ намудани бемории сироятии коронавирус ва дигар маводҳо масраф карда шуд. албатта инҷа мо дар назар дорем он хароҷотое ки ҳамасола яъне харид мешаванд барои хариди таҷҳизот аст, хариди он сохтмонҳое ки на он қадар муҳимият доштанд, он хароҷотҳо ва дигар хароҷотҳои ба ин монанд албатта коҳиш дода шуд. инам бошад албатта мо дар инҷа он хароҷот қисмати даромадро
کم کردیم و قسمت خراجات بازنگری کردیم و سرچشمه پوشانیدن این قسمت البته آن مبلغایی که از سازمان‌های بین‌المللی جلب کرده شدند، یعنی سرچشمه پوشاندنش همونا بودند. табре медонем дар поёми соли 2019 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии аҳолии мамлакат аз моҳи сентябри соли 2020 маошу нафақа, стипендия ва дигар кӯмакпулиҳо ба андозаи муайян зиёд карда мешаванд. Вале соли 2020 дар тамоми дунё авҷи пандемия буд ва иқтисодиёту молиёти аксари кулли кишварҳо тамоюли бо суръати коҳишёбӣ касб карданд. новобаста ба ин ҳукумат ба қавли худ вафо кард ва ин нақшаи иҷтимоии худро иҷро намуд. дар чунин вазъият чӣ гуна ба мо имкон даст дод ки ин ӯҳдадориро иҷро кунем? зеро зиёд кардани маошу нафақа сарбории иловагӣ ба бюҷети давлатӣ аст. дар ин давраи ҳассос барои ҳар як маблағе ки дар бюҷети давлатӣ зиёд мешавад, инам сарбории иловагӣ аст, лекин инам як иқдомоте буд ки аз ҷониби асосдорои сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми ки соли 2019 ироа гардида буд барои дастгирии мисол ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ буд. албатта ин вобаста ба чорабинии мазкур дар бюҷети давлатӣ низ маблағҳои зарурӣ пешбинӣ гардида буданд, ҳамчунин он маблағҳое ки аз ҳисоби иҷрои барзиёдӣ ё ин ки аз ҳисоби бознигарии он моддаҳои хароҷотӣ ё аз ҳисоби бақияи озоди маблағҳое ки дар аввали сол дар бюҷет ба вуҷуд омада буд, ҳама ин ба ин мақсад равона гардиданд. тавре медонем иқтисоди ҷаҳони муосирро тавре бунёдгузорӣ карданд ки як занҷираи бузургеро мемонад, яъне иқтисоди ҳар як кишвар бевосита ё ба восита ба иқтисодиёти ин ё он кишвар, минтақа ва дар маҷмӯъ ба бозори ҷаҳонӣ алоқамандӣ дорад. мо низ як ҳалқаи ин занҷираи бузургем. коршиносон мегӯянд ки ба роҳ мондани пайдарпайӣ ё синхронизатсияи фаъолияти ҳамаи соҳаҳои иқтисодиву молиявии кишвар дар ин занҷира мавқеи иқтисодиёти моро устувортар мегардонад. масалан, агар дар солҳои 2000 зиёд кардани истеҳсоли ашёи хом ва коркарди ниманиҳоии маҳсулот аз ҳадафҳои асосии соҳаи саноат ба шумор мерафт, имрӯз коркарди пурра ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр мақсади асосии ин соҳа аст. дар ин баробар коҳиш додани фарқияти ҳаҷми содироту воридот аз нақшаҳои минбаъдаи ҳукумат ва сохторҳои дахолдори он дониста мешавад. дар омади гап ҳаминро ҳам бояд ёдрас шавем ки аз замони аввали соҳибистиқлолӣ ҳеҷ боре нашудааст ки ҳаҷми содироти мо нисбат ба воридот бештар бошад. дар соли 2020 бори аввал ба мо имкон даст дод ки ин фарқиятро каме коҳиш диҳем. ин аллакай пайк ё нишонае аз татбиқи самараноки нақшаҳои стратегии ҳукумати Тоҷикистон дониста мешавад. дар соли 2020 гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон ба 4 миллиарду 557.8 миллион доллари амрикоӣ баробар гардид, ки нисбат ба як соли пеш 34.1 миллион доллар зиёд аст. дар ин давра ба хориҷи кишвар ба маблағи 1 миллиарду 406.9 миллион доллар молу маҳсулот содирот карда шудааст, ки нисбат ба соли 2019 19.8% ё 232.5 миллион доллар зиёд мебошад. агар мо назар ба 5 сол пеш агар гирем, гардиши савдои хориҷӣ, яъне ҳиссаи содирот дар гардиши савдои хориҷӣ сол аз сол афзоиш ёфта истодааст. ин ҳам нишонаи он аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби истеҳсоли дохилӣ, яъне молу маҳсулоте ки дар дохили мамлакат ҳаст, назар ба мисол воридоти молу маҳсулот ҳамасола афзоиш меёбад ва ин ҳам бевосита барои рушди иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири худшо мерасонад. албатта вақте ки ҳар қадаре ки صادراتی مال نسبت به واردات زیاد شدن میگیرد، این البته نشانه پیشروی همون مملکت به حساب میاد. وزن خاص صادراتی کشور اساساً از حساب فروش متال های قیمت بها و نیم قیمت بها، نخ پخته، آلومینی اولیه، محصولات کشاورزی، سمنت، قوای برق تشکل یافتند. شریکان اساسی تجارتی جمهوری تاجیکستان از روی عملیات صادراتی این دولت‌های شویتزاریا، ترکیه، قزاقستان، روسیه، قرقیزستان، ازبکستان، افغانستان و دیگران به شمار رفتند. در سال 2020 معدن و کنسنترات‌ها به مبلغ 158.2 میلیون دلار، آلومینی اولیه به مبلغ 136.2 میلیون دلار و سمنت به مبلغ 59.8 میلیون دلار صادرات گردید. این چنین در این دوره صادرات نخ پخته به 101,000 تن برابر گردید که نسبت به همین دوره سال گذشته 6,000 تن افزایش یافت. صادرات ما این عامل‌های زیادی تاثیررساننده هستند. ما
صادرات رو برای اون زیاد کردیم که واردات محصولات ما کم شد. محصولات های وارداتی عوض کننده یک زمره محصولات های وارداتی عوض کننده در جمهوری ما استحصال گردیدند که این به رشد صادرات آورده رساند. дар соли 2021 бо дар назардошти вазъи мавҷуда ҳукумати тоҷикистон иқдомҳои иҷтимоиро ба ӯҳда гирифт ки яке аз онҳо озод кардани заминдорон аз андози ягона мебошад. бешак ин ҳам сарбории навбатӣ ба бюҷети давлатист ва аҳолигии он бояд аз ҷое пур карда шавад то давлат тавонад ӯҳдадориҳои худро иҷро намояд. ин холигӣ аз куҷо пур карда мешавад ва оё нақшаҳои дар ин самт тарҳрезишуда метавонад ҳадафрас бошад? ин суоли навбатие буд ки аз коршиносони соҳаи молия пурсон шудем. таваҷҷӯҳ кунед. мусаллам аст ки новобаста аз вазъи мураккаби ҷаҳонӣ дар натиҷаи заҳматҳои софдилонаи кишоварзони мамлакат ва чораҳои амалинамудаи ҳукумати кишвар дар соли 2020 фаровонии истеҳсоли ватанӣ дар бозори дохилӣ бахусус маҳсулоти кишоварзӣ ба назар мерасид. дар ин радиф бо мақсади дастгирии кишоварзони мамлакат ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ пешниҳод намуданд ки тамоми кишоварзони мамлакат дар соли 2021 аз пардохти андози ягонаи замин озод карда шаванд. бо мақсади фароҳам овардани заминаи меъёрии ҳуқуқи пешниҳоди мазкур ва ҷиҳати иҷрои сарвақтии дастуру супоришҳои пешвои маъзаи миллат, вазорати молия ҳамчун мақоми пешбарандаи сиёсати фискалӣ лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021-ро таҳия намудааст ки айни ҳол масъалаи мутавозун намудани қисми хароҷоти он бо буҷетҳои маҳаллӣ мавриди мувофиқакунӣ қарор дорад. дар назар аст ки пас аз қабули қарори дахлдор лоиҳаи қонуни таҳиягардида тибқи тартиби муқаррар карда ба баррасии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда мешавад. дар мавриди маблағи умумии имтиёзҳое ки ба истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 2021 пешниҳод шудааст, ҳаминро бояд қайд намуд ки нақшаи андози ягона дар қисми даромади буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 маблағи зиёда аз 146 миллион сомониро ташкил медиҳад ки ин худ маблағи имтиёзҳои ба истеҳсолкунандагони маҳсулоти кишоварзӣ пешниҳод шуда арзёбӣ карда мешавад. рӯйпӯш намудани талафоти андози ягона дар соли 2021 пеш аз ҳама аз ҳисоби маъмурикунонии андоз дарёфти манбаъҳои иловагии қисми даромади буҷети давлатӣ амалӣ карда мешавад. тавре ҳамагон иттилоъ доранд моҳи декабри соли 2020 бо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ба кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти дахлдол ворид карда шуд ки дар ин замина хизматрасониҳои электронии шахсони хориҷӣ мавриди андозбандӣ қарор дода мешаванд ки аз ин ҳисоб низ ба қисми даромади буҷети давлатии маблағҳои назаррас ворид мегардад. новобаста аз ин вазорати молия тамоми кӯшишҳоро ба харҷ дода истодааст ки талафоте ки дар соли 2021 аз ҳисоби пешниҳоди имтиёзҳо ба буҷети давлатӣ маблағи 146 миллион сомонро ташкил медиҳад, ҷиҳати рӯйпӯш намудани он аз ҳисоби дигар сарчашмаҳое ки дар буҷети давлатӣ пешбинӣ гардидаанд чораҳои заруриро амалӣ намуда истодааст. чораҳои амалинамудаи ҳукумати мамлакат бахусус дар мавриди эълон намудани ҳадафи чоруму миллии саноати кунонӣ бо сурати кишвар низ аз ҳисоби зиёд кардани корхонаҳои саноатӣ маблағҳои муайян ба буҷети давлатӣ ки албатта таъсис ёфтани корхонаҳои санъатӣ заминаи асосии дарёфти манбаъҳои иловагӣ ба қисми даромади буҷети давлатӣ низ мебошад ва дар ин замина низ маблағҳои назаррас ба буҷети давлатӣ ворид мегарданд. тавре гуфтем, пандемияи коронавирус ҳоло дар ҷаҳон идома дорад ва санаи дақиқи хатми ин вазъиятро то ҳол касе пешгӯӣ накардааст. новобаста ба ин ҳукумати Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилиро дар сатҳи на камтар аз 7% таъмин намояд. коршиносон мегӯянд ки ҳукумат барои расидан ба ин ҳадаф пеш аз ҳама ба иқтидору имкониятҳои дохилии кишвар такя мекунад. ва дуруст ҳам мекунад, зеро дар шароити коҳишёбии ҷалби сармояи хориҷӣ ва ҳаҷми гардиши савдои беруна ин василаи муҳимтарини дастёбӣ ба комёбиҳои иқтисодию молиявӣ боқӣ мемонад. буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола на кам аз 10% пешбинӣ мегардид ва дар давраи пандемия бошад бо назардоште ки оне ки таъсири пандемия на ин ки як сол эҳтимол аст ки давраи миёнамуллата дар бар гирад аз 1 сол то 2 сол то 3 сола бо дар назардошти ин нишондиҳандаи буҷети давлатӣ низ мисол назар ба солҳои пештар мисол на он қадар зиёд афзоиш дода шудааст ва
вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон албатта ба он боварии комил дорад ки имрӯз агар мо аз назар ба соли 2020 агар нишондиҳандае ки дар 2 моҳ ҳаст аллакай таъмин гардида истоданд назар ба ҳамин давраи соли гузаштара гирем агар хеле пешравӣ аст. Агар ҳамин суръат мисол идома ёфтан гирад то охири сол бе ягон чуну чаро эҳтимол аст ки нишондиҳандаи рушди иқтисодии мамлакат таъмин гардад. дар соли 2021 нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурӣ мо бояд на кам аз 7-6% ба рушд ноил гардем. барои ноил гаштан ба ин нишондиҳанда мо заминаҳои зиёд дорем ва таҳлилҳое ки мо гузарондем мо умед дорем ки ба ҳамин нишондиҳанда ба на кам аз 7% рушд дар соли 2021 ноил мегардем. соли 21 барои ҷумҳурии мо бисёр соли муҳим аст. вобаста ба ҳамин мо дурнамое ки омода кардем, маълумотҳои омодакардаи мо нишон медиҳанд ки мо ба ҳамин рушди на кам аз 7% дар соли 2021 ноил мегардем. бинандагони гиромӣ, соли 2020 бо тамоми мушкилоташ собит намуд ки мардуми тоҷик барои боз ҳам беҳтар зистан, обод намудани ватан ва тараққӣ додани рукнҳои асосии давлатдории миллиамон нерӯ, имконият, таҷриба, шароит ва захираҳои зарурӣ дорад. таври пешвои миллат дар паёми навбатиашон таъкид намуданд. мо бояд ташаббускору ташкилотчӣ бошем ва саҳми бевоситаи худро дар ободии мулки аҷдодӣ гузорем. итминон дорем ки ин ҳадафҳои наҷибонаи мо имсол низ ҷомаи амал мепӯшанд ва иқтисодиёту иҷтимоиёт дар маҷмӯъ шароити зиндагии мо ба марҳилаи нави тараққиёт ворид мегардад. бо ҳамин умедҳои нек барномаи навбатии тавозунро хотима мебахшем. То дидорҳои баъдӣ.